Аблава 12 моҳаши Сорбон YouTube пил надодеста кора давом мети ё ки не 98% даромади блогеро кам шид. Ман чӣ кореро ки худам мекунам, ман кори худам иҷро намекашам. аз ширкати шифоравғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. Агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. Доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. Ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. Ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол ҳамин навори моро тамошо карда истодааст. Тамошобинони азиз, мо имрӯз ба маълумоти ҳамаи шумо як ахбороти нава мерасонем оиди кушода шидани роҳҳои заминӣ ва баъдан комментарияҳоро мехонему ба саволотон ҷавоб мегардонем. Як чизи дигаре ба ҳаматон ёдовар месозум. Чихеле ки медонед дар канали ма конкурс рафтестай ва билетҳои ма қариб ки бучидагиай. Касое ки мехоҳанд ай конкурси ма билет харидорӣ кунанд, дайнами карта Сбербанк ба номи Мунис Хуршедовичай 250 рубл мепартоен ва ному фамилиятона дар рақамҳои WhatsApp роӣ мекунен. Конкурс ҳамагӣ 36 дона призои пулӣ дора. Бидро бахти хита бисанҷ ва ба 250 рубл метавонӣ ки соҳиби ягон приз бишай. ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзи 15 марти имсол марзҳои худро барои равооб бо Узбекистон пурра боз мекунад. Марзи ду кишвар аз моҳи апрели соли 2020 бо далели беморӣ баста шудагӣ буд. Расман баста буд ва дар ин муддат танҳо ронандаҳои мошинҳои боркаш ҳаққи убур доштанд. Ва инчунин дар хабарнома омадааст, акнун қоидаҳои вуруд ба Тоҷикистон сабуктар шуданд. Аз ҷумла акнун шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳам хориҷиён метавонанд бо доштани гувоҳнома дар бораи пурра эм шудани зидди беморӣ бидуни супоридани ташхиси нав вориди Тоҷикистон шаванд. Пештар шаҳрвандор вазифадор буданд ҳангоми вуруд ба Тоҷикистон тариқи гузаргоҳи марзӣ аз нав ташхис супоранд. Сабукии дигар ин аст ки ҳангоми ба қаламрави Тоҷикистон ворид шудани шаҳрвандони Тоҷикистон ва шаҳрвандони хориҷӣ дар сурати пешниҳод маълумотнома бо натиҷаи манфӣ озмоиши вирусологии кишвари хориҷшуда нисбат ба беморӣ ки ба муҳлати то 72 соат эътибор дорад, аз гузаштани озмоиши такрорӣ дар нуқтаи гузаргоҳи сарҳади давлатии Тоҷикистон озод карда мешавад. Яъне ки аз 15 март миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Узбекистон сарҳадҳо ба мисли пештара боз карда мешаванд ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ё шаҳрвандони хориҷӣ озодона метавонанд ки рафту омад кунанд. Осониш бо дар ие ки ба мисли пештара дигар тест намеспоред. Ҳар як шахсияте ки ана ҳамун ҳуҷҷати ваксинаи споридагиша дошта боша, агар ба ҳамун ҳуҷҷат метавонад ки границара убур кунад. Як чизи дигарам қайд карда мегзарем ва баъд комментарияҳоро мехонем. Чихеле ки медонен як моҳи охир дар Федератсияи Россия рейдҳои сахт болои муҳоҷирони меҳнатӣ оид ба документҳошон буд ва дар ин рейдҳо бисёре аз муҳоҷирора штраф карданд ва депорт карданд ё ки видваренияшон карданд. Дар ҳоле ки дастгир мекарданд барои тафтиш кардани ҳуҷҷат мегирифтанд, штраф менависонданд ё ки виезда маҳкам мекарданд. Аз ин чизо бисёри муҳоҷиро огоҳ нестанд, худшон намедонанд. Ба ҳамин хотир ба ҳаматон тавсия метиҳем ки ҳар касе ки дар Россия қарор дорен ё ки берун аз Россия қарор дорен, шумо метавонед як бор проверка кунед ки виестон кушода ё ки маҳкам, яъне ки бифаҳмед ки депорт ҳастен ё ки не. Барои проверка кардани нами рақамода да WhatsApp-аш муроҷиат кунед, проверка мекунад, виезди шуморо ҷавобша ба шумо мегардонад. Проверка кардан пулакӣ мебошад. Амондара нависондай беҳтарин акаи Сорбон мо қатитем. Ҳазор раҳмати калон касое ки қатимоану видеоҳои моро тамошо кардестанд, миннатдорам. Бобои хулиган нависондай 100 барави хор нашавӣ барака дар касбу кори мову шумо. Миннатдорам аз шумоам, ҳазор раҳмати калон. MTJ нависондай Сорбон YouTube пил надодестай кора давом мети ё ки не? Фикр ақидата баён чико кардани як камтар маълумот бите барои чӣ ихешид. Дар ин бора ман аллакай видео карда будам, тақрибан як ҳафта мешавад ки YouTube монетизатсияи худша дар Федератсияи Россия хомӯш кардагиай. Ба чӣ хотир блогерои тоҷик сум кор кардан наметонанд? Ба хотире ки 80-70% тамошобинони блогерои тоҷик муҳоҷирон мебошанд, яъне касое ки дар Россия қарор доранд
ҳамун касо бисёртар блогерҳои тоҷика тамошо мекунанд ва ба ҳамин хотир вақте ки монетизатсияи ютуба дар Федератсияи Россия хомӯш кардан, дигар 98% даромади блогерҳо кам шид. Мисоли оддӣ меёрам ба шуморо. Агар ки пештар ҳар як блогер дар як моҳ аз ютуб $500 кор мекард, ҳозир боша дар як моҳ мумкин ки 7 ё ки $8 кор кунад дар як моҳ. Хитон разницаша ки бинен ки пештар $500 дар як моҳ буд, айни ҳол $7-8 мешава ва ма ба хулосаи омадагӣ нестам айни ҳол ки кору фаъолията дар ютуб бас кунам ё ки давом битиям. Айни ҳол ягон фикри аниқ дар омадагӣ нестам ва ман худам шахсан мехоҳам ки кору фаъолияти ютуб ма бас накунам, ба хотире ки камтара кам боша манфиат мераса ба мардум. Мисол мардума огоҳ мекунам аз қонунҳои нав ё ки ба саволҳои одамо ҷавоб мегардонам. Дар умум бигирем канали ма канали ҳаст, фикр мекунам ки камакак фоидаашам мераса ба халқ ва ба ҳамин хотир ҳозираш да бас карданӣ нестам. Ма худованд қувват мобития боз аз як тарафи дигар ризқрӯзимона меёвем. Ва оиди ҳамин суханҳои ма касе ки фикр ақидаи худша баён кардан бихоҳад дар комментария бинависона ки махсус канали Юрист TJ оё кору фаъолиятша қатъ бигардона ё ки не. Чхеле ки медонен канали ма таи 4 сол мешава қариб ки дар ютуб барномаҳо пешкаш кардесай ва ин канали ма якмин канале дар ютуб буд ки ҳамин гуна барномаҳо пешниҳоди мардум гардонид. Ба ҳамин хотир фикр ақидаи ҳамата ма интизорам ва ҳамада бурдборӣ. Оиди ютуб ва монетизатсияи ютуб як чизи дигарам ба ҳаматон мегӯем ки агар мабодое ки ютуба дар Россия блок кунанд полни, дигар даромада натонен, шумо пешакӣ метонед ки программаи VPN скачат кунед аз Play Market ва ба ҳамун программаи VPN истифода бурдан бигиред. Дар ҳоле ки ютуба маҳкам кардан, агар ба ҳамун программа шумо даромада метонед. Ҳозирам скачат кунед дар телефонтон, ба ҳамун программа истифода баред, ягон ҷои бадӣ надора ва ягон сум аз шуморам намерава. Муҳаммади Муродхон нависонда дар бораи TikTok ва чаро видео монда намешава дар TikTok ва кай соз мешава ё ки не. Илтимос ягон чиз гӯед дар бораи TikTok. Чхеле ки гуфтам, дар Федератсияи Россия монетизатсияи ютуба хомӯш кардан, ҳамин гуна Facebook ҳам маҳкам кардан ва TikTok ҳам маҳкам кардан. Ба ҳамин хотир ба ҳаматон як бори дигар тавсия метиҳам ки касое дар Россия қарор дорен, интернет истифода мебарен, программаи VPN скачат кунен, ҳамун программаро гирён бимонен беста ва странаи ҳамун программаро ягон шаҳри дига монен. Мисол Америка ё Канада ё ки мақсад Япония, ина ҳамин шаҳрҳо бимонен, ҳамаи сайтҳоро истифода бурда метонен. Айҳози ҳама каса бидроен я таи скачат кунен ва гирён монен беста. Раҷаб Муродов нависонда: салом алейкум ака, аблава 12 моҳа шид, илтимос ответ бите. Не бародари азиз, ягон хи аблава 12 моҳа нашиде. Фурқат Одинаев нависонда: салом ака, меган раҳо 5 сол маҳкам мешава ба Россия. Раҳмат ака. Хеле гап нест бародари азиз, вақти карантин буд, минимум 5 моҳ 6 моҳ маҳкам будан парвозҳо. Хеле гап нест. Иноятов Ҳасан нависонда: мақсади шумо блогерҳо пул кор кардан, дига ҳечи не. Мақсади мо тоқа блогерҳо пул коркунӣ нест, мақсади тирам пул коркунӣ. Ту барои чӣ кор мекунӣ? Ҳамин саволи мара ҷавоб бите. Барои чӣ кор мекунӣ? Барое ки пул фоида бибинӣ, барое ки зиндагита пеш бибарӣ, барое ки як манфиати хита дошта бошӣ. Ягон одамизод ягон кора бе ҳичӣ намекуна. ҳар нафаре ки чӣ кореда машғул мешава дар зиндагӣ, вай барои манфиати худаш мекуна ва барои сатҳи зиндагиша баланд бардоштан мекуна. Ба ҳамин хотири хеле саволи аблаҳона ва ё комментарияи аблаҳона нанависон ва диюминаш ин ки айни ҳол аз ютуб ягон блогер кор накардесаисум. Клип про нависонда: акаи Сорбон ҳамун номерои Инстаграм та як бор бимон дар видео. Номи Инстаграми ма дар видеоҳом аст бародари азиз, ами аввал то охири видеора номи Инстаграми ма дар бари экран ҳаст. Сайфулло Ҷабиров нависонда: Сорбон додаҷон, хуб ҳастӣ, саломат ҳастӣ? Қатӣ суҳбат кунам, мегум чихел дар тамос буром. Метавонӣ ки дар Инстаграми ма муроҷиат кунӣ, агар ки ягон саволҳои шахсӣ дошта бошӣ, Инстаграм да муроҷиат ки суҳбат мекунем. Табаров нависонда: тай ба намедонӣ қа конкурс мегӣ? Не, ман ба намедонам, охи ман чӣ кореро ки худам мекунам, ман кори худам иҷро намекашам ва кори худам ман розиам. Ба ҳамин хотир мара дарс нате ки ман чӣ кор кунам ё чӣ кор накунам.
НР нависонда: салом ака, ман через Беларусия омадам, мигратсиони нагирифтам, ҳозираш да Москва да ҳастам, бо через Беларусия барам депорт мекунанд. бале бародари азиз, як вақт Федератсияи Россия ба ҳама нафарое ки ғайриқонунӣ марзи Россияро убур карда дар омада буданд шанс додагӣ буд ки документҳошонро торӣ кунанд, вале вай хеле пеш буд, тақрибан 4-5 моҳ пеш буд. ҳозир ту мигратсиони карта надорӣ, через Беларусияро бубурой, через киҷое ки бубурой дар амо аэропортро мепурсанд мигратсиони карта ё ки ягон документ. вақте ки ту пешниҳод накардӣ, мегиранд депорт мекунанд. бародари азиз, Кадучи медиа нависонда: акаи Сорбон гуфтен $10,000 ҳамин қадар маблағро мо метавонем ба рубл барорем, илтимос ответ диҳед пешакӣ сипос. то $10,000 ҳар чизе ки боша мумкин аст. мисол ягон ашё дорен ё ки маблағ дорен, иҷозат аст. аз $10,000 зиёд иҷозат нест ай Россия берун бировардан. фарқ надорад ё пула ё ягон телефона, умуман любой чизе боша, ай $10,000 зиёд мумкин нест. Парвиз Дадабоев нависонда: ассалом бародар, билет дорем ба тарафи Россия, компания Уралский, мо тест бояд гирем, илтимос ҷавоб гардонед. ин чиза аз ҳамун ҷое ки билет хариден, ҳамун ҷо пурсен, яъне ки ҳамун ширкати Уралский авиалинии чиза аниқ мекуна ва ягон каси дига аниқ карда наметавонад ки тест дар кора ё ки не. Бот нависонда: салом ака, аблава кай сар мешава? даъват кардам ба хизмати ҳарбӣ аллакай аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармонош ба имзо расид рӯзи 4 март. тамошобинони азиз, мо ба ҳамин барномаи худмона ҷамъбаст мекунем ва дар канали мо ҳатман обуна бошед то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.